бинандаҳои азиз, идомаи барномаи Салом ҷавонӣ аст. манзури шумо ва дар суҳбати мо ҳастанд номзади илмҳои фармасевтӣ Ганҷина Наврӯзода. хуш омадед ба студияи телевизиони Тоҷикистон. хуб, тавре мо медонем шумо тӯли чанд сол аст ки ба корҳои илмиву тадқиқотӣ машғул ҳастед ва ба натиҷаҳои хубам ноил гардидед. хуб, мегуфтед ки имрӯз дастоварде ки шумо мушарраф гардидед дар кадом самт аст ва ба чӣ натиҷа расидед? хушбахтона ба мо имрӯз муяссар гардид ки раванди комплекс ҳосилкунии филизоти интиқолӣ ба мисли оҳан ва мисро дар маҳлули обӣ бо пайвастагиҳои гетероциклӣ омӯзем ва хулосаҳои илмӣ барорем. соли гузашта мо дар шаҳри Сеули, Кореяи Ҷанубӣ бо як маводи ихтирооти бо номи ферраси таъсири антиоксиданти зоҳиркунанда дар байни занҳои ихтирокор иштирок намуда соҳиби медали биринҷӣ гардидем. боиси тазаккур аст ки дороҳои истеҳсолнамудаи мо назар ба дороҳои аз хориҷи кишвар воридшаванда афзалияти бештар доранд. аввал он ки дороҳое ки аз хориҷи кишвар ба мо ворид мешаванд танҳо як намуди туфайлиҳоро нобуд месозанд. дороҳои истеҳсолнамудаи мо ки пайвастаҳои комплексиянд, ҳамаи намуди туфайлиҳо, нематод, трематод, цистодҳоро якбора нобуд мекунанд. ва хушбахтона натиҷаи ҳамин аст ки дороҳои истеҳсолнамудаи мо дар тибби ветеринарӣ ҳамчун маводи доруворӣ эътироф шудаанд. дар оянда кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамин дороҳое ки дар тибби ветеринарӣ истифода мебарем таҷридан ба тибби одам гузаронем. раванди корҳои илмиву тадқиқотӣ дар лабораторияҳо чӣ гуна сурат мегирад? хушбахтона имрӯз бинед ки қариб ки ҳамаи корхонаҳо аз лабораторияҳо бой ҳастанд. масалан мо дар донишгоҳи миллӣ як лабораторияи калони бениҳоят замонавӣ дорем. боз мо ҳамкорӣ бо институти химия дорем ки дар он ҷо корҳоямонро мебарем. боз дар донишгоҳи давлатии тиббӣ лабораторияшон истифода мебарем. яъне ки мо шартнома дорем, бо онҳо кор мекунем, онҳо омада бо мо ҳамкорӣ мекунанд, метавонем ки корамонро пеш барем. таваҷҷӯҳи ҷавонон ба корҳои илмиву тадқиқотӣ чӣ гуна аст? ҳозир баъзе ҷавононе ҳастанд ки худашон маҳорат, шавқу завқи бениҳоят ба ҳамин фанҳо зиёд доранд ва бисёри вақт мегӯянд ки малимаҷон мумкин аст ман ҳамина шумо катиман кор кунед, ҳамина фаҳмонда тиед. аз пештара бисёртар ҳам китобхонӣ ки карда истодаанд, завқашон зиёд шудааст ба ҳамин фанҳо. мо кор карда истодаем. яъне таваҷҷӯҳ хеле зиёд аст, фақат шароит фароҳам овардан дар кор ки ба он натиҷаҳои дилхоҳ бирасем. албатта. хуб, имрӯз тавре ки огаҳ ҳастем, тамоми дунёро бемории сироятии коронавирус фаро гирифт ва хеле давлатҳо ҳам ҷаҳду талош карданд барои ихтирои ҳар гуна ваксинаҳо ва дороҳое ки барои пешгирии ин гуна беморӣ. олимони кафедраи шумо барои пешгирии бемориҳои сироятӣ ягон номгӯи масалан ихтироотро пешниҳод карданд ва ягон тадқиқот бурдед? дуруст аст. мо ҳамакаса ҷамъ шуда бо ҳамин растаниҳои шифоӣ ки дар тоҷикистон мерӯянд, мо ҳаминое хостем ки раванди тадқиқот аст. мо масалан гули хайрӣ мегӯянд, алтеи лекарствене, ки ин растанӣ бениҳоят барои роҳҳои нафаскашӣ, барои иммунитетро баланд бардоштан, масъулияти одамро баланд бардоштан фоидаи калон дорад. мо онҳоро аллакай боз як растани дигар, ду растаниро гирифта барои ҳамин бемориҳои роҳҳои нафаскашӣ медонем ки бемории COVID-19 худ ин чи аст? Нафастангӣ, роҳи нафас вай мешавад, ҳарорати баланд, иммунитети заиф. иммунитет барои ҳамин мо ҳамин растаниҳо кати ҳозир кор карда истодаем. хуб, агар дар сурати дар истеҳсолот амалӣ шавад, чӣ бартарият дорад масалан ҳамин дории истеҳсол кардаи шумо? масалан бинед ки дар дорухонаҳо сиропҳо мефурӯшанд, масалан ба доктор мом, халасас ё ин ки мукалтин таблетка ҳаб, ки худи аз ҳамин гули хайрӣ ки гуфтем, аз гули хайрӣ тайёр карда шудаанд. ё ин ки ширинбия, ҳамаи мо медонем ки ширинбия дар мо чӣ қадар бисёр мерӯяд, барги зулфи калон, ин ҳамаи барои бемориҳои роҳҳои нафас. ё ин ки гирем райҳон, масалан райҳон барои иммунитети одамро баланд бардоштан аст истифода бурда мешавад дар тиб. на ҳамагон инро медонанд. ва рафта дар дорухонаҳо бинед ки дороҳои барои иммунитетро баланд кардан ҳар гуна
дороҳо харидорӣ мекунанд, гарчанде ки духтурҳо инро тавсия накардаанд. мо дар оянда аввал он ки ба ҳамин расаниҳои ватанӣ ки хеле гуфтем Ширин бия, Гули хайрӣ кор карда истодаем ва инро тезтар, ҳарчи тезтар мехоҳем ки дар тиб истифода барем. дида истодаем ки натиҷаи хуб дода истодааст ва агар барои ноил шудан ба ин мақсад қувваи малакавастии худро мебахшем ва камари ҳиммат мебандем, то ки ба ватани азиз ва кишвари биштосоямон хидмате карда бошем. Чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар рӯз зи худ бипурс, агар ки мардӣ имрӯз чӣ хидмате ба мардум кардӣ. Агар ҳар яке мо ин мисраҳоро шиёри худ қарор бидиҳем, ман гумон мекунам ки Тоҷикистони биштосои мо боз ҳам ободтару зеботар мегардад. ташаккур барои як суҳбати ҷолиб ва умедвор ҳастем ки шумо дар ояндаи наздик ба дастовардҳои хуби илмӣ боз ноил мегардед ва дар рушди соҳаи фармасевтӣ саҳми арзишманди хешро боз ҳам бештар мегузоред. Ва ёдовар мешавем бинандаҳои азиз, суҳбате доштем бо номзади илмҳои фармасевтӣ Ганҷина Наврӯззода. барномаи Салом ҷавонӣ идома дорад. моро ҳамроҳ бошед.